рӯзи сешанбе фифа иттиҳоди байналмилалии футбол эълон кард, ки барои шаҳрвандони Русия билети ҷоми конфедератсия дар соли 2017 ва ҷоми ҷаҳонӣ дар соли 2018 бо поинтарин нарх фурӯхта хоҳад шуд. ба гуфтаи мақомдорони фифа, барои шаҳрвандони Русия билетҳои категория ё худ табақаи чорум ба маблағи 1280 рубл ва ё $20 амрикоӣ фурӯхта мешавад. раиси тиҷоратии фифа мегӯяд, барои аввалин бор нархи билети бозии финалӣ аз $1000 амрикоӣ бештар хоҳад буд. шумо мебинед, ки $105 нархи поинтарин билет барои фурӯш дар бозори байналмилалӣ буда, баландтарин қимат $1100 аст, ки ба истилоҳ билети категорияи аввал ба бозии ниҳоии ҷоми ҷаҳонии футбол дар соли 2018 дар шаҳри Москав хоҳад буд. фурӯши билетҳои ҷоми ҷаҳонии футбол 2 июли соли 2017 баъди анҷоми қувваозмоиҳои ҷоми конфедератсия оғоз меёбад. солҳои охир шумораи довталабони тамошои мусобиқаҳои байналмилалии футбол хеле бештар аз шумораи билет аст ва одатан фурӯши билетҳо тавассути қуръакашӣ доир мешавад.